салом, ба ҳама боз як бозии дигар барои пулкор кунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Бозиро мекушоем, аз тарафи дасти рост угли боло скипа интихоб мекунем. Барое ки мо бозӣ кунем, пулкор кунем, бояд ки мо регистратсия кардагӣ бошем. Регистратсияро мо метавонем ба воситаи электронии почта ёки Google аккаунтмон регистратсия кунем. Ман Google аккаунтро интихоб мекунам, Sign up with Google интихоб мекунам, ба воситаи Google аккаунт регистратсия мекунам. Дар инҷа конфирма интихоб мекунем. Тамомо регистратсия кардем ва метавонем бозӣ кунему пулкор кунем. Барои бозӣ кардан плеера интихоб мекунем, бозии мо сар мешавад. Мо тӯбчакҳоро мезанем, мерезонем, танга кор мекунем ва тангаро ба пули ҳаққӣ алиш мекунем. ва ина бозӣ буд шид, ман бозиро биридим. Дар баланси ман ҳозир 141 танга. Вақте ки бозӣ буд шид, мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем. Реклама ки буд шид, аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем рекламаро. Поёнда бошад дигар бозиҳое ки ҳамин барномасо сохтагӣ нишон додааст, метавонем ин бозиҳоро установка кунем, бозӣ кунему пулкор кунем. ва ина баланси ман дар 242 танга шидаг, 141 танга буд, 242 танга шидаг. Балансмонро интихоб мекунем, аз тарафи дасти рост угли боло духатара интихоб мекунем, поёнтар меоем, реферал кода интихоб мекунем. ҳамин кода ка пиравад мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. Вақте дӯстонмон ҳамин кода нависитанд, мо 2500 танга кор мекунем ва ваён бонуси хичона кор мекунанд, танга кор мекунанд, мегиранд. барои кода ка пиравад кардан копӣ ёки падилитса шеъра зер мекунем, кода ка пиравад мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем, бо дӯстонмон пул бисёртар кор мекунем. ҷое ки enter your friend referral код нависагӣ, дар ҳамин ҷо ҳамин кода менависа, мисол худмон менависем ёки дӯстонмон менависа, агар роӣ кардагӣ бошем, ҳамин кода менависа, клайма зер мекунам ва бонусша мегирад, шумоам дар баланстон пул мегзарад. маҳкам мекунем иҷара, меоем менюи бозида. Дар баланси ман 242 танга ҳастай, поёнаш да боша. Ман кашлоки USDT-ро гирифтагиам ва шумо метавонед пулотона дар кашлоки Yota, Bitcoin, Ethereum, Solana ва USDT бигиред. барое ки тангаҳотон дар баланстон бигзарад, ба пули ҳаққӣ алиш шавад, конверт нава интихоб мекунед. дар баланси ман ҳозир 242 танга ҳай, 242 тангаш ба курси доллар бошад 0.0088 доллар мешавад. конверта интихоб мекунем, загрузка меравад, ждат мекунем ки загрузкаш буд шид. ина загрузка буд шид, 0.0088 доллар дар баланси ман гузашта. барои пуломона гирифтан визрово интихоб мекунем. дар баланси ман 0.0576 доллар аст. минимал каш бошад 10 доллар. 10 доллар кор карда метавонед пулотона дар кашлоки PayPal бигиред. ҷое ки enter адрес PayPal нависагӣ, электронии почтае ки шумо ҳамон PayPal регистратсия кардагӣ, ҳамҷа электронии почтатонро менависед, поёнда боша визрово зер мекунед, пул дар баланси шумо мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.